салом дӯстон, хабарҳои охири футболӣ пешниҳоди шумо мешавад. Аз Тоҷикистон ҳам мо навид дорем. Беҳтарин бозингари мавсими гузашта ба Қирғизистон рафт. Мумкин будааст ин хел ҳам ва сабабаш пул мебошад. Дар Аврупо чанд трансфери расмӣ шуд ки имрӯз мо дар борааш гап мезанем. Дӯстон, аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз дуршинед, мо бошад сар мекунем. яке аз дурахшонтарин бозингарон дар таърихи футболи Меҳан Фатло Фатлоев корномаи худро дар кишвари ҳамсоя Қирғизистон идома медиҳад. Беҳтарин нимҳимоятгари чемпионати Тоҷикистон дар соли 2021 Мимба дар дастаи Абдиш Ата бозӣ хоҳад кард. Ин даста соли гузашта ҷоизадори медалҳои нуқраи чемпионати Қирғизистон шуд. Дар чемпионати кишвари мо қариб аз ҳамаи дастаҳо пешниҳодҳо ба Фатло Фатлоев буданд. Хабар дода шуд ки ӯ бо эҳтимоли зиёд мавсими навбатиро дар дастаи Хуҷанд мегузаронад. ҳатто рӯзи пайвастани ӯ ба тамринҳои Хуҷанд гуфта мешуд. ӯ бояд аз 27 январ ба машқҳои дастаи шаҳри Хуҷанд мепайваст. соли гузашта Фатло дар дастаи ЦСКаи шаҳри Душанбе бозӣ мекард. бояд гуфт ки аз ин даста Раҳат Ҷапаров, ки беҳтарин дарвозабони чемпионати Тоҷикистон шуд, ба Абдиш Атӣ гузашт. шояд дар трансфери Фатло сухани ин дарвозабони туркман ҳам нақши муҳим бозид. онҳо якҷо ба баровардани ЦСКа ба ҷоми Африка хизмати бузург карданд. сатҳи чемпионати Тоҷикистон аз Қирғизистон он қадар фарқи зиёд надорад. шояд чемпионати мо қавитар ҳам бошад. Абдиш Ата дар мавсими навбатӣ бо эҳтимоли зиёд барои қаҳрамонӣ мубориза хоҳад бурд. шояд гап сари маблағ равад, чун Абдиш Ата яке аз дастаҳои пешсафи чемпионати Қирғизистон ба ҳисоб меравад. бо эҳтимоли зиёд ба футболбозонаш маоши арзанда пешниҳод мекунад. ин мавсим дастаи мазкур дар бозори трансферӣ кори хуб анҷом дода бозингарони зиёдро ҷамъоварӣ кард. дӯстон, футболи дастаҳоӣ камтар ба танаффус меравад, аммо бозиҳои тимҳои мунтахаб моро зиқ наемонад. Египет бо сарварии Салаҳ кӯшиш мекунад тими Кодивуарро шикаст бидиҳанд. тими Бразилия дар бозиҳои интихоби ҷоми ҷаҳон 2022 ба меҳмонии Эквадор меравад. а дар бозии муҳими худ Чили бо Алексис ва Видал кӯшиш мекунанд Аргентинаро мағлуб созанд. оё аргентиниҳо метавонанд бе Месси ягон хол ба даст оранд? тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ҳамаи маълумото дар комментария. ба ҳама муваффақият. новобаста ба томи ҷаҳду талош ва кӯшишҳои дастаи Арсенал чунон менамояд ки ҳамлагари сербии дастаи Фиорентина Душан Влахович канонирҳоро интихоб намекунад. бо эҳтимоли зиёд Влахович карьераашро дар дастаи Ювентус идома медиҳад. гуфта мешавад ки туриниҳо барои харидории Душан 75 миллион евро пешниҳод карданд. Фиорентина ба ин пешниҳод розигӣ додааст. қаблан хабар дода шуда буд ки дастаи шаҳри Флоренсия аз фурӯхтани ҳамлагари сербӣ ба Ювентус даст кашиданд. шояд ин хабар ҳам асоси воқеӣ дошта бошад, вале гап сари маблағ мерафт ки бо он Фиорентина розӣ нашуд. байни Фиорентина ва Ювентус аллакай қарордоди шифоӣ вуҷуд дорад. танҳо лозим аст ки ҳама ин дар сатҳи расмӣ муайян шавад. айни ҳол Ювентус бо Влахович корҳоро тахт карда истодааст. гап сари шартномаи инфиродии ӯ бо дастаи шаҳри Турин меравад. аз ин нуқтаи назар Арсенал шартҳои беҳтарро бо ӯ пешниҳод мекард, аммо Влахович Юверо бо ду сабаб интихоб кард. якум, ӯ дар чемпионати ба худ шинос серия А бозӣ хоҳад кард. дуюм, бозӣ дар сафи Ювентус ба ӯ имконият ва кафолати бештари мубориза барои ҷоизаҳои асосӣ ва бозӣ дар Лигаи Чемпионҳо медиҳад. Ювентус метавонад рӯи Влаховичро ба дастаҳои дигар ва чемпионатҳои дигар кушояд. дастаи шаҳри Турин дар корномаи ҳамлагари ҷаҳони Фиорентина танҳо як зинаи гузариш хоҳад буд. Антони Марсиал бозингари нави дастаи Севилья шуд. ин аллакай хабари расмӣ аст. дар ин бора танҳо Тамбал наменавишт. акнун ҳама ин гапу хабарҳо расман тасдиқ шуданд. бозингари фаронсавӣ дар дастаи кишвари Испания таҳти рақами 22 бозӣ хоҳад кард, вале Севилья ӯро нахарид. ӯ ба ҳайси футболбози иҷоравӣ дар сафи Андалусо бозӣ хоҳад кард. дар қарордодаш гап сари харидории ҳатмӣ намеравад. яъне баъд аз он ки Марсиал то охири мавсим дар Севилья бозӣ мекунад, ин клуб муваззаф намешавад то ӯро ҳатман бихарад. бо рафтанаш ба Ла Лига бозингари 26-сола кори дастаи Манчестер Юнайтедро то охири мавсим хеле осон кард. маоши бозингарро ба пуррагӣ дастаи Севилья пардохт хоҳад кард. ғайр аз Севилья ба Марсиал ҳамчунин клубҳои дигар аз қабили Барселона, Атлетико ва Ювентус мароғ зоҳир карда буданд. дар МЮ Марсиал 6.5 сол қарор дошт. мавсими беҳтарини ӯ ба солҳои нахустини фаъолияти Оле Гуннар Солшер дар даста баробар буд. ӯ дар мавсими 2019 20 ба задани 23 гол дар ҳамаи мусобиқаҳо мушарраф
5 шуда 12 ассистро ба номаш муҳр зад. зери роҳбарии мутахассиси норвегӣ дар он мавсим Антони Марсиал баъиси ҳамлагари марказӣ бозӣ мекард. акнун Лопетеги кӯшиши истифодаи дурусти Антониро хоҳад кард. нимҳиматгари дастаи ПСЖ Жоржино Вейналду метавонад корномаи худро дар дастаи Арсенали Лондон идома бидиҳад. ин хабар ба воқеият рӯз то рӯз наздиктар мешавад. ба ҳар ҳол дар дастаи шаҳри Париж мавқеи худро пайдо карда натавонист. гуфта мешавад ки худи бозингар ҳам зидди идомаи карьераи худ дар дастаи пойтахти Англия нест. ӯ бо АПЛ хуб шинос аст. солҳои зиёд ӯ дар майдонҳои сабзи ин кишвар дар ҳайати Ливерпул ва дастаҳои дигар бозӣ мекард. бо гузариш ба дастаи кишвари Англия нимҳиматгари 31 сола мехоҳад собит кунад ки то ҳол дар футбол сухани мегуфтанӣ дорад. мушкилии асосии ӯ дар ПСЖ вақти ками бозӣ аст. Почетино тибқи хабарҳо дар ин мавқеъ зери фишори бозингарони амрикои лотинӣ футболбозонро аз ин қора истифода мебарад. алахусус аз байни Вейналдум ва Паредес мутахассиси аргентинӣ Паредесро интихоб мекунад. аз ин рӯ варианти беҳтаринро нимҳиматгари нидерландӣ дар рафтани худ мебинад. ба хотири бой кардани статистикаи Месси автоголи ПСЖ ба номи Верати навишта шуд. акнун ассист ба хазинаи хулии футболбози аргентинӣ замм гардид. бозии охирини худро дастаи ПСЖ бо тими Реймс баргузор кард. ин дидор бо натиҷаи калони 4-0 ба нафи парижиё ба анҷом расид. Лео Месси баъд аз ковид аввалин бор ба ҳайат номнавис шуд. ӯ дар ҳайати захиравӣ буд, чун то ҳол омода нест ки 90 дақиқа дар майдон бошад. дар рафти ин рақобат як ҳолате рух дод ки метавон онро кӯмак ба Месси арзёбӣ кард. дар дақиқаи 67-уми бозӣ Марко Верати ба тарафи дарвозаи рақиб зарба зад ки тӯб пас аз расидан ба дифоъгари рақиб Вауту Васа ба дарвоза ворид шуд. сараввал ин гол ҳамчунин автогол сабт шуд, вале пасон голро ба номи Верати навиштанд. шумо мепурсед ки Месси ба ин кор чӣ рабт дорад? гап сари он меравад ки пеш аз зарбаи Верати футболбози аргентинӣ ба тарафи ӯ пас дод, яъне ҳамчун партофти головар ба номи Месси сабт шуд. баъзеҳо ҳатто ҳадс мезананд ки бо таъсири шайхони араб ба маблағи ваъда кардаи онҳо як илоҷ карда ба номи Месси ассистро сабт карданд. баъди ин ҳолат дар ҳисоби Лео дар 12 бозии чемпионати Фаронса 1 гол ва 5 ассист аст. баъд аз мубталои коронавирус шуданаш Месси ба майдон баргашт. ин хабари хуш барои кулли мухлисони ПСЖ ва тарафдорони инфиродии Месси аст. интизор меравад ки дар қисмати дуюми мавсим оморҳои Месси ба маротиб беҳтар мешаванд. ширкати BBC ният дорад ки беҳтарин бозингари африқоиро дар таърихи премер-лигаи Англия муайян кунад. ин футболбоз дар натиҷаи овоздиҳӣ интихоб мешавад. номзадон ҳам футболбозони собиқ ва ҳам бозингароне ки айни ҳол корномаашонро идома дода истоданд мебошанд. дар натиҷаи овоздиҳӣ топ 3 бозингари африқои АПЛ интихоб хоҳад шуд. дар овоздиҳӣ чунин футболбозон номзад хоҳанд буд: Эммануэл Адебайор, Того, Арсенал, Манчестер Сити, Тоттенхэм, Кристал Пэлас; Пьер-Эмерик Абамеянг, Габон, Арсенал; Дидье Дрогба, Кот-д'Ивуар, Челси; Майкл Эссиен, Гана, Челси; Нванкво Кану, Нигерия, Арсенал; Вест Бромвич, Портсмут; Рияд Марез, Алҷазоир, Лестер Сити, Манчестер Сити; Садио Мане, Сенегал, Саутгемптон, Ливерпул; Джей Окоча, Нигерия, Болтон, Хал; Муҳаммад Салоҳ, Миср, Челси, Ливерпул; Яя Туре, Кот-д'Ивуар, Манчестер Сити. пеш аз натиҷаи овоздиҳӣ мо ҳам метавонем сегонаи беҳтаринро аз нуқтаи назари худ монем. агар аз ҷиҳати омор назар андозем, айни ҳол байни африқоиҳо ҳеҷ кас ба Муҳаммад Салоҳ баробар шуда наметавонад. ва аммо футбол танҳо омор нест. дар футбол ҷиҳатҳои дигаре ҳастанд ки бозингарро ба қуллаҳои баландтарин мерасонанд. ҳар боре ки беҳтарин бозингари африқоӣ дар таърихи премер-лигаи Англия мегӯем, хоҳ нохоҳ Дидье Дрогба дар пеши назар пайдо мешавад. ӯ дар ҳамаи мусобиқаҳо беҳтарин бозӣ нишон дод ва дар таърихи дастаи Челси як шахси барҷаста ва лидери ҳақиқӣ боқӣ мемонад. барои ҳамин зинаи якумро ба Дрогба медиҳем. бигзор Салоҳ қаҳр накунад, аммо дар ҷои дуввум Яя Туре мегузорем. ӯ дар премер-лигаи Англия маркази майдонро чунон идора мекард ки дар он вақтҳо ҳеҷ кас ба ӯ худро баробар намедид. сегонаро бо Муҳаммад Салоҳ маҳкам мекунем. лек Салоҳ метавонад бо ҳунари волои худ бо мурури замон ба зинаи якуми ин сегона барояд. вале айни ҳол Дрогба ва Туре бозингароне менамоянд ки таъсирашон ба бозӣ ва берун аз он бештар буд. шумо чӣ мегӯед дӯстон? вариантҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, умедворам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.